салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Акнун вақте расид ки дар бораи бозии 8-финали Лигаи Чемпионҳо байни дастаҳои Барселона ва ПСЖ суҳбат кунем. Ин бозӣ 16 феврал дар майдони КАНАЛ баргузор мегардад. Биёед бубинем ки сармураббиён ва бозингарони ҳардуи даста ва ҳамчунин форварди Ювентус дар бораи ин бозӣ ва овозаи гузариши Месси ба ПСЖ чӣ мегӯянд. Дар ягон ҷо баъзур шунед, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, рӯзи 16 феврал Барселона ва ПСЖ яке аз ҷуфтҳои ҷолиб дар марҳилаи якуми плей-оффи Лигаи Чемпионҳо бозӣ доранд. Ин ду даста дар чанд соли охир бо ҳамдигар доду гирифти зиёд доштанд. Баъд аз ҳамон камбек муносибати ин дастаҳо хело сард шуд. Бисёртар ПСЖ кӯшиш кард интиқом гирад. Дар майдони футбол ҳоло ҳам Барселона фаворит мебошад. Баъд аз ҷароҳати Неймар ва Ди Мария, ПСЖ аслияи асосии худро аз даст дод. Акнун тамоми умед ба Мбаппе аст. Лекин бо хати ҳимояи заиф, махсусан Умтити, Барселона метавонад як бори дигар худро ба чоҳ андозад. Дӯстони мо аз Адини Xbet барои ин вохӯрӣ коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Ана ман бошам ба ғолибияти Барселона 10,000 рубл ставка хоҳам кард. Шумо метавонед натарсида ставка кунед, зеро дар ҳоли боид додани ставкаатон маблағ ба ҳисобатон бармегардад. Барои имкониятро истифода кардан ба дани ползватели даромада участия в аксияхро фаъол кунед. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. мо медонем ки осон нахоҳад буд. ин ҷо шансҳо 50 ба 50 мебошанд. ПСЖ дар ин бозӣ ғалаба мехоҳад, мисли оне ки мо мехоҳем. касе дар чунин марҳила бохтан намехоҳад. фикр дорам хело бозии олӣ хоҳад буд. ман намедонам ки Неймар хоҳиши ба Бразилия рафтанро дар марҳилаи барқароршавии худ мекунад ё не. инро албатта ташхисҳои тиббӣ муайян хоҳад кард. дар чунин маврид бояд бозингаронро дастгирӣ намуд, зеро он барои зудтар барқарор шудани онҳо мусоидатӣ мекунад. ӯ зиёд мехост бар муқобили Барселона бозӣ кунад. афсӯс, талаффути Неймар ва Ди Мария барои ПСЖ хеле гарон аст. аммо мо бояд мутобиқ шавем. ман аслан аз рӯи атвор одами хушбоварам ва ин бозӣ дар чунин вазъият барои мо як даъвати дигар хоҳад буд. ман намехоҳам дар бораи касе бигӯям ки дар ПСЖ бозӣ намекунад, аммо ҳар як даста стратегияи трансферии худро дорад. ҳастанд бозингароне ки муҳлати шартномаашон бо клубҳои худ ба анҷом мерасад. аслан трансферҳои бузург ногаҳон ва дар як рӯз ба анҷом намерасанд. сатҳи бозии ПСЖ мисли Барселона хело баланд аст. ман фикр намекунам ки дар ин ҷуфт фаворит ва аутсайдер мавҷуд аст. ҳамаи он дастаҳое ки ба плей-офф баромаданд барои чемпионӣ мубориза хоҳанд бурд, аз ҷумла мо ва ПСЖ. ПСЖ дастаи хуб аст ва соли пор онҳо хело хуб бозӣ карданд, аммо ман фикр дорам ки мо ин роҳро бо шарафона тай мекунем. мо дар бораи Барселона фикр намекунем, зеро дар Лигаи 1 мо чанд имтиёзро аз даст додем. Ювентусро аз рӯи тақвим бозиҳои муҳим дар серия А дар пешанд. мо ба марҳилаи муҳими бозиҳо мерасем. мо мақсадҳои бузургӣ дорем ки бояд ба он бирасем. албатта мо дар бораи скудетто фикр мекунем, аммо бозиҳои Лигаи Чемпионҳоро сарфи назар наметавонем. Порто хело дастаи хуб аст ва метавонад муваффақияти порсолаи Аяксро такрор кунад. дар бораи фаворит чӣ гуфтан мумкин? Ба назарам ҳар дастае ки ба 8-финал расидааст фаворит шуморида мешавад ва ин ҷо ПСЖ ва Барселона истисно нестанд. дар ин ҷуфт ки фаворит аст? ПСЖ мавсими гузашта хело бозии олӣ нишон дод ва айни замон низ дар ҳолати хуб қарор дорад. акнун биёед дар бораи он гап мезанем ки рӯзи 14 феврал мухлисони ПСЖ ба Барселона чӣ тамоно карданд. мухлисони клуби парижӣ шояд ҳисоби 6-1-ро дар КАНАЛ фаромӯш карданд. рӯзи якшанбе онҳо дар як ҳамоиш ба ҳам омаданд то хитобае барои Барселона равон кунанд ки дар он пута Барса навишта шуда буд. онҳо ин навиштаҷотро ҳангоми хондани суруд ба маҳзараи он гузоштанд. баъдтар ин видео дар Твиттер низ пайдо шуд. фикр дорем маънои ин навишта ба ҳама маълум, аммо номаълум ки бозӣ ба чӣ ҳисоб анҷом мешавад. Барселона бошад таҷрибаи голборон кардани дарвозаи ПСЖ-ро дорад ва ҳамон 6-1 чанд сол пеш гувоҳи гуфтаҳои болост. интизор мешавем, ҳамагӣ як рӯзи дигар монд. ба ҳамин видеои имрӯза ба анҷом мерасад. шумо чӣ фикр доред дӯстон? кадоме аз ин дастаҳо ба даври ниҳоӣ мегузаранд? прогнозҳои худро дар комментария нависед. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.